замоне шуд замони пулпарастӣ, баландпарвозҳо дар ҳоли мастӣ. фаровон неъмату мардум ҳама сер, вале идроки мо дар ҳоли пастӣ. паногоҳе ба ҷуз кӯи худо нест. зи қуръони худо беҳтар шифо нест. ҳаме хоҳӣ агар роҳи ҳақиқат, раҳе беҳтар зи роҳи Мустафо нест. замоне буд ки одоб нархи хуб дошт. арӯсе гирди ҳавлӣ руфту рӯб дошт. писар то ки шавад шахси баодоб, падар дар кунҷи хона якду чӯб дошт. кӯдаконашро агар номӯхт одоби падар, оқибат ноодамии кӯдаконаш мешуд. мегӯяд: эй ёри азиз, ба ту мегӯям рост, дар синаи ман ҳамешагӣ ҷои турост. ҳаргиз накунам назар ба хубони дигар, зеро ки туву муҳаббатат доди худост. ғам ки дорӣ ғам махӯр, ғамхор пайдо мешавад. меҳри ишқат пок бошад, ёр пайдо мешавад. гарчи рафт он булҳавас ҳамчун ёри бевафо, дил ки дорӣ оқибат дилдор пайдо мешавад. гулназар келдӣ мегӯяд: ба саҳро рафт ки ин саҳро ғанимат, чароғи хандаи гулҳо ғанимат. замоне зери пои сабза монӣ, туро ин сабза зери по ғанимат. дӯстон ошиқаму ошиқи зорам чӣ кунам? чора сабр аст, вале сабр надорам чӣ кунам? рехт хуни ҷигар аз гӯшаи чашмам як бор, вон ҷигаргӯша наёмад, ба канорам чӣ кунам? кӯдаконашро агар номӯхт одоби падар, оқибат ноодамии кӯдаконаш мешуд.